Ассалому алайкум дӯстон апаҳо, ховараву подписчикони гиромиқадр. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. Имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор мавсимиҳои занона размерҳои калон яъне балшимерка ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ гарданд. дӯстон, ин ҷо ногуфта намонад, ҳар як лайки мондаи шумо барои мо муҳим ва зарур аст, чунки як лайки мондаи шумо метавонад навори моро дастраси дигарон гардонад, то дигарон аз чунин зебогиҳои занона огоҳ гарданд. аз ҳамин хотир шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайкро фаромӯш накунед. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. ина бонавори муҳтарам, чизе ки шумо дар навор бинед, ино ҳамаш балшимерка. чандтатон пурсидем ки мо дар балшимеркара нишон медиҳем, фақат навор мекунем то размерҳои 48-56. ина мо навор мекунем айнак размерҳои балшимеркиёра. ин ҳамҷа чизе ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи ҳамино балшимеркиян, истеҳсолш турецкиян. ино размерҳошон то размерҳои 60 пуша мешаванд. инҷа бо фирмаша кадометон ки хонда битонем, бо ин ама аз пеш меорам бибинем. ин фирмаша сифатшам бисёрам як сифати хуба, материалошон ғавсан. инора ино ҷемпиран, не ки ранги палторе ғавсан. амихед чиз матош амихед ганда ғавс хушран. инора инҷа бинен аз парош киса дора, ин пешакош тигма доран, гарданакошон мех доран. духшан духти беҳтарина, ба қувват духтагия. инҷа чандта рангиш ҳаста бинем. ҳар намуд нусхабардорӣ карда шидагия аз тарафи чеваро. ҷа мехҳои гарданашон пурра кардагия, хушрӯаниё хушрӯ местан танада. инҷа ба дароз месудагишам ҳаста, коротки месудагишам. короткиёш мақсад то ҳам зонура местане, ба дарозош аз зону поён то биҷилаки пора. инҷа ма ҳамаша нишон метавонем бибинем. ин кадоме ки агар балшимерка сурох кардагия, инамино ҳамаш балшимеркиян, размерҳои калонанд. ин магазин калона чӣ намуде ки дар кори балшимерка амҷа ёфт карда метавон. ин магазин аксарияти чизе ки мефурӯшанд аксарияташ балшимеркия доранд. балшимерка бисёр доранд, вибушонам калона. ин тарафи поён месудагишаи ҳама ҳамино навинкаанд. баҷа мегзарем ба қисми нархош. нархҳои анаминое ки шумо дар навор мебинед 650 сомон нархгузорӣ шидагия. ин нархи донашай. бо шумо занг бизанед, рақамҳо дар экрани навор мондагия. иншаалло ки айлубойташ муомила мекунем. агар бихоҳем ба бозор омаданӣ, мо ҷошан гав мезанем, осонакай ҷоша ёфтанаш. шумо занг бизанед, мо ҷоша гав мезанем куҷодаи. бихоҳем ки аз пеш биёем бибинем, аз пеш биёем бибинем. марҳамат, аз пеш ки омадем, лубойташ бо муомила дора. мисол байҷени хелӣ вай дорам. бегарданай, ҷемпҳои бегарданак. иран дароз меистанд, беҳад сифатш хубай. ғавсай. ман инҷа ба навор бисам, уҷа меқапи маълума чизи ғавсай. ана ие ки шумо дар навор бинед, дарозош инора 700 сомон нархгузорӣ шидагия. ин нархи донашай. короткиёш масалан инора 650 сомон, ай дарозош бошад 700 сомон. ва инҷа бо куртка доранд, курткаи капшондор. капшоношам синемат мешидай.
бисёр ҳам сифати хуба иҷа мисол ҳам кнопка дорад ай болош маҳкам мекарда ҳам замок бисёр ҳам фирме некардаги духташа анаи амирам балшимер ки любой бузбалада мешавад то размерои ам бузбало то размерои 66 ам метавонанд ки аминора пуштан истифода баранд мегӯяд ки дар любой бузбала мешавад духшам духти хушрӯай дарунша ман нишон метавонам бо дарунаш мех дорад бинед чӣ қадр дарунаш хушрӯ мех дорад бо мехш айсин дарун духтагие ки мисол вай нашавад ай сиёшам дай инҷа сиёшам астай нархи ино 750 сомон нархгузорӣ шудагия ин нархи донаша бо шумо метавонед занг занед муомила кунем иншаалло ки мо ба зангҳои шумо ҷавоб метиҳем байҷа бинед бонувори муҳтарам туникҳои балшмер карам доранд ино инҷа бинед ки то зонура месан ами туникҳо балшмер кунанд размерошон калон калонай то размерои 60 пушам мешавад не ки ино медаванд то ҳамун 65 66 ам ки пушад озод мешавадшон ам бузбаларам ки боша бупушад озод мешавадшон ино медаванд инорам туркиян истеҳсолаш нархи донаш 250 сомон нархгузорӣ шудагиай бо шумо метавонед занг бизанед муомила кунем инҷа мегзарем ба қисми куртка палтоҳо инҷа бинед чандта рангаш ҳастай айсани дурун шавид начос шаваосикшуай капюшон доранд капюшоношон силимат мешаванд бо дар капюшонош мех дорад мехи капюшонош отдельно силимат мешавад капюшонош отдельно айно то размери чанд ҳастай то 48 52 мепуштад то размери 52 пушора доранд айно онаиш ба фикр балшмер кардан детаисигиш нархи донаш 750 сомон нархгузорӣ шудагиай инора на пешошон замо дорад кисоршонам замо доранд миёнбандошонам хушрӯ вай кардаги ҷобоҷо кардагианд яфта пардохт бу 220 турецкий майдаша надори на ай ҳам майдаша шот надори найда куда мегирӣ ана инош бошад курткаҳои размерои калон калонанд балшмер киянд размерошон бошад то размерои 60 ба фурӯш гузошта шудагиай локин аз тарафи соҳибкор аз 60 боло мепӯшидагирам кафолат дода мешавад инҷа бинед ки капюшон дорад истеҳсолаш бошад истеҳсоли турецкияй нархаш бошад 650 сомон нархгузорӣ шудагиай ин нархи донашай инҷа бинед ки беостинчам ҳастай остин дарозшам ҳаст ино курткаҳои дароз меистанд қадашон дароз меистанд сифатшам бисёрам як сифати хубай капюшон доранд капюшоношон отдельно силимат мешаванд инҷа бинед ки чӣ қадар дароз меистанд духшам бисёрам як духти хуб аст сифатшам баланд аст нархашон бошад 650 сомон нархгузорӣ шудагиай ин нархи донашай ана ин шӯбае ки дар наворем бинед инам навинкаҳай сифатшам бисёрам як сифати хубай нархи чунин шӯба
از طرف صاحبکار مهسد سامان نرخ‌گذاری شده. این نرخ دانه‌ش با شما میتوانید زنگ بزنید معامله کنید. انا ایناش باشد دوبلونکا میباشند. دوبلونکای نوینکا بسیار هم یک صفت بلند دارند. نرخ چنین دوبلونکا 1200 سومون نرخ‌گذاری شده. این نرخ دانه‌ش با شما میتوانید زنگ بزنید معامله کنید. این کتویی که شما در نوار میبینید اینا را تو размерой 60-64 پوشا دارند. балшмер کرده دارند، ملامر کرده دارند. اینجا ببینید چقدر دختش فسونه، متریالش هم غوث خشوای. صفاتش هم صفاتای خوبانه اینو. استحصالش استحصال ترکیه. نرخ یک تیان همین 350 سومون نرخ‌گذاری شده. این نرخ دانه‌ش اینجا балшмер کرده دارند. پیشکی ما گاوزنم ای همینو балшмер کرده دارند. اینجا ببینید که چند تا رنگش هسته. دیگه گلوش هم بوده همینو. اینا شما اینجا بگیر کنید بود دیگه گلوش هم هسته میگه همینو. در آخری نوار باشد به همه شما دوستان تنصیحاتی و خانوادگی و رزق فراوانی رو تمنا دارم. خیر تا نواری نوبتی.